Шор буда тормозу. Баро. Духтари Ҷамила. Ай Ҷамила ҳо. Детакна. Детакна? Ҳар ду 3100 савдо шудана. Чӣ? Қишқора со. Имрӯз ид бозор, иди ҳар як шумо муборак бародаро. Чоршанбе 4 июн бозори Мискинобод. Бозор хай кам. Барои рӯз бозор буд, имрӯз бозор кам. Съёмка мекунем, нарху навора мефаҳмем. Ин акабза харида. Чанд сум хариди акабза? Ин акабза харида 23 мега харидем ина. Мерем съёмка мекунем, тамошо мекунем. Қишқора 6000 мега. Чанд сум шикад бозор? 4,5 кадаш барои қурбонӣ. Ҳарбия. Эмхир ая? Эмхир. Ина чуваланг омада. Чувалангора 3000 мега. Бозор чанд сум шуд? Дувним, дуву чор. Бузор чанд я? Ина акаи бода. Бузор акаи бода. Савдо кест. Ина бузори фарбӣ 22 якумаш ёш 2000. Бузор чанд сум ка? 16 ка 16. Фарбӣ яъне ки. Нарх кардана? Якумаша 2800, иш 2,5 бангиш. Ёши? Ёшам 3. 3. Ин модли дар 2,5. 2,5 иш 3. Инаш 1,8. Ҳама така. 3,5 то 4,5 ҳазор, а? Nem қашқа чанд сум? Бузо чӣ? Ё ҳама сирка? Бузо 2400 Чанди? Қишқори соло? Не, 6800. 6800 савдо шуд. Солуқ чӣ? Солуқ 300. Чанд сумӣ гуфтӣ? Ай чанд ака гуфтӣ бизо? 1200 сум кабуд сар мешавад, ну афғонӣ 2000 ҷои пулгириш то 3800 сум сирки кабуд. Сирка меша. Деҳаи Дурахшон, он кас дар кошид бия. О, ина да деҳаи Дурахшон да калима дар кошид бия бародаро. Сирох кинем ё бия. Ҳастай гӯспандам ҳаст мега. Чизе дар кор боша. Барарам дошта ина. Баро. 1200 сум мега. Чой беҳтарин чой соз. Наҷиб дай бозорда 11000 мега. Бозор чанд сум кард? 10 дусад. Бақара 12000 мега. Бозор чанд сум кард? Ай 12 поюм. Ай 12 поюм. Кай савдогарам нестиш ка. Чанд сум ака қнаҷи? Қнаҷи нархиш 20000 гусоли якумаш. Духтари Ҷамила. Ай Ҷамила ҳо. Детакна. Детакна? Набо худаш медонистай ки зотша, қабилаша, ҳамаша гуфт ака. Ай кадом зота, кадом қабила. Бодаҳои фермаи дашт марзо. Ай дашти марзо ина. Гуфт светиш зур. Светиш Бғиз ая? Чанд? Якум гусала? Якум гусалаша? 10 рӯз пас мезоидем. Дашти марзо сурох намеояд кара ина. Пистоношам соза. Номеро та бугу? Очаш дидакам да ина. Корпусш соза шуруъ ина. Сағир. Духтари ки? Духтари Ҷамила. О. Номеро якара мебинем. Ина занг зане. Чанд ай номеро? 934 07 03 77. Бародаро занг бизанед. Акарай дашти марзо. Шур аст беҳтарин. Чанд сола? 6 мегзара. По панҷашам зурай. Асон сағриш. Я буҷугун сағриш абине. Шоришам шурай. Ами Фатҳободаш. Аспи шурвай. Номерошо мебинам, занг бизанед. 17,000 мега бо савдо мешавад. Хаёша. Буни карги нест. Номерошо мебинам. Шор буда. Тормозошам зур буда. Нақша 17,000 мега. Номеро чанда? Гидравлик, ина гидравлик. О, як буни, яки солудан буниш кина бо беҳтарин мешавад. Номеро чанда? 907 906 87 72 72. Бародаро занг бизанед. Аспаки беҳтарин, аспи шурӯъ. Хай бо муомила дора охи. Дастрош намефурӯша, пул дар корша. Ака қарздор буда барои ҳамун арзон монда кишки ҳами бо савдо мешавад. Харидорои аниқ бошанд бо савдо мешавад. Савдош кайса намедонам. Маслиҳатошо мешава намешава, хай бо занг бизанед.